манъи сафар танҳо ба шахсоне дахл дорад ки ба хидмати аскарӣ даъват шуданд. ягон намуд аблава намекунанд дига. ман танҳо шаҳрвандии тоҷикистон мебошам. барои ман мобилизатсия ягон тааллуқ дорад ё ки не? Пешакӣ раҳмат. ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, дар канали мо ҳатман обуна бишен. ҳама рӯза хабарҳои нав метонен ки аз канали мо дастрас кунен. хабарҳои нав баҳри шумо. шаҳрвандони муваззаф ба хидмати низомӣ агар аз кишвар хориҷ шаванд қонуншиканӣ карданд. сенатори рус мегӯяд шаҳрвандони муваззаф ба хидмати низомӣ ки бидуни варақаи даъват ба сафи артиш берун аз кишвар мераванд қавонинро нақз мекунанд. шаҳрвандони русия ки дар қайди низомӣ қарор доранд вале даъватнома нагирифтааст, тибқи қонуни Федератсияи Россия дар бораи тартиби баромадан аз Русия ва тартиби ворид шудан ба Русия манъи сафар танҳо ба шахсоне дахл дорад ки ба хидмати аскарӣ даъват шуданд ва ё даъватнома барои пайвастан ба сафи артиш гирифтанд. қонун барои шахсоне ки дар қайди хизмати ҳарбӣ ҳастанд вале то ҳол даъватнома нагирифтанд дар давраи сафарбарсозӣ дахл надорад, гуфт сенатори рус. таъкид кард ки ин гуна шаҳрвандон имкони ба хориҷ рафтанро доранд ва ҳеҷ маҳдудияте қавоин муқаррар накардааст. яъне шаҳрвандони Федератсияи Россия ё ки шаҳрвандони хориҷие ки Россия рафтагияну баъдан шаҳрвандии Россияра гирифтагӣ ҳастанд, агар ки даъватномашон роӣ кардагӣ набошанд ва ё да и қонуни нав дахл надорад, яъне ки озодона аз Федератсияи Россия баромада метонанд. вале агар шаҳрвандоне ки варақаи даъватномаи артиш гирифтагӣ бошанд ба худшон, яъне ки повискара дар назар дорем, дар ҳамин ҳолат агар ки аз Федератсияи Россия фирор кунанд, аллакай қонуншиканӣ мешава ва ҷазои ҷиноӣ нисбатшон пешбинӣ мекунанд. айни ҳол қонуни мобилизатсия барои шаҳрвандони Федератсияи Россия чихеле ки мо гуфтем барои ҳамин гуна нафарон тааллуқ дорад, вале ояндада мумкин ки ягон тағйирот ворид кунанд ё ки накунанд, иш маълум нестай ки чӣ гап мешавад. тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамин ҷо як чиза ба ҳаматон тавсия метиҳам. касоеро ки ҳуҷҷатош тамом шидагӣ боша, агар мехоҳанд ки границаи Қазоқистон бигзаранд, пас за инами рақамҳо ҳатман занг бизанен, ай номи ма гап занен, ай Московский област ё ки Москва гирифта ба граница мебара ва бо обратно меоратон. ҳатман занг бизанен. қишлоқ тиҷей нависонда: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародар Сорбон, дар навори гузашта гуфтӣ ки латукуб кардан корманди давлат яъне аблаваро мумкин нест. барои чӣ онҳо ба хонаи мову шумо даромада падару модари мову шуморо ба сактаи дил гирифтор мекунанд? ин да иҷозат будааст. ман шахсан худам чанд маротиба шоҳиди ин хел ҳодиса будам. раҳмат ки ба зами ин қадар дашном ки ба шумо медиҳанд, шумо бо сухани хуб ҷавобшон медиҳед. аллоҳ дар роҳи сироталмустақим равонтон кунад. ҳазор раҳмати калон, худованд шуморо ҳифз ва ҳидоят кунад. оиди аблава кардан ма як ҷумла гап мегум ба сандай. агар ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки мову шумо ҷавонмардо ба хоҳиши худмон ба комиссарияти ҳарбӣ бирему бигем ки ба хизмат сафарбар мешем, ягон намуд аблава намекунанд дига. каримов нависонда: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. аллоҳ дар паноҳ шуморо нигаҳ дорад. ҳазор раҳмат братҷон, доимо дар хизмати халқ бошед. худованд ёру мададгоратон бод. шумодам ҳазор раҳмати калон, кӯшиш мекунем ки дар хизмат бошем ва манфиатмон бирасем. спецоперация нависонда: салом алайкум бародар, ма гражданство РФ ва ТЖК дорам. сроки регистратсиям тамом шидагиай. мемонанд аз аэропорт ё ки депорт мекунанд? бале, мемонанд аз аэропорт. агар ки срокаш бисёр гузаштагӣ набоша, ягон мушкилӣ намешава. ҳоҷиматов нависонда: ассалому алайкум Сорбонҷон, раҳмат барои маълумотҳое ки медиҳӣ. як савол: ман танҳо шаҳрвандии Тоҷикистон мебошам. барои ман мобилизатсия ягон тааллуқ дорад ё ки не? пешакӣ раҳмат. мо тоҷико ба ҳузур кору фаъолиятамонро давом додан гирем.
оиди мобилизатсия барои шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон тааллуқ надорад. касе ки гражданствои россияро дорад ва касе ки дар учоти военни мондагии худша ва ба касеро ки повестка равон карда бошанд ба ана ҳамон шаҳрвандо дахл дорад, дигар ба ҳеҷ кас тааллуқ надорад. Разоқов нависонда: ассалому алайкум ака, агар повестка дода бошанду ба военкомат наравӣ чӣ мешавад? Дар ҳолате ки ба шумо повестка метиҳанд ва шумо имзо мемонед, вақте ки ҳозир намешавем ба комиссарияти ҳарбӣ, аллакай саркашӣ кардан аз хизмат мешавад. Нуров нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои гапҳои хубат раҳмати калон. ман сардори оила гузаштагим, ай Москва через автобус хона мерам, документҳои тайёр кардагим да барам нест, мара хизмат мебаранд. агар ки тира даъват ҳам кунанд ё мисол дар граница биқапана дар ягон ҷо барои хизмат, ҳамун ҳуҷҷатота метавонӣ ки бо тариқи электронӣ равонат кунанд ва нишоншон битӣ. Тамом. Та дар ҳақиқат ки як бача бошӣ даъват намешавӣ. Дилшод нависонда: салом, меган як бор регистратсия кунӣ дальши накун, фақат патента спори регистратсия автоматӣ мешавад продлид. Ростай ака? И гапа касе гуфта мумкин шӯхид карда, ба умеди хеле гапҳо наша. Регистратсия ё 3 моҳа мекунӣ ё 6 моҳа мекунӣ. Ҳамин срокҳо ки ба итмом расидан, боз мерай продлидш мекунӣ. Садриддинов нависонда: салом алейкум Сорбонҷон, раҳмат ки ҳам зиқ мекунӣ, ҳам хирсан. Ман метавонам ЗАГС кунам бо зани руси 52 сола барои гражданства РФ гирифтан. Раҳмат. касое ки фиктивни брак мекунанд таҳти назорати давлат қарор мегиранд. Яъне ки қонунгузории Федератсияи Россия фиктивни бракҳоро рейд мекунад ва аннулировать мекунад ҳамун гражданствое ки ту мегирӣ. Абдурасулов нависонда: ассалому алейкум бародар Сорбон, як савол доштам. агар сардори оила бошӣ, аммо падару модару вафот кардагӣ бошанд, 25 сола бошӣ ака, зан дошта бошӣ, кӯдак надошта бошӣ, ба хизмат мебаранд ё не ака? агар ки сардори оила бошӣ, бародари азиз, аз хизмат озод мебошӣ ва падару модар ки гузаштагӣ бошанд, метавонӣ ки ятими кул ба қайд бигирифта. Одинаев нависонда: салом алейкум ака, видваренияро кушода кунем мешава бо кадом роҳ? дар ҳолате ки шуморо видварения мекунанд, постановлениyaи суда бихонен, амуҷада 10 шабона рӯз ҳақ дорем ки обжаловатса кунен аз болои ҳамун қарори суд. баъди 10 шабона рӯз аллакай ҳақ надорем барои даъво кардан ё ки барои кушода кардан. вақте ки шумо обжаловатса мекунен ва қабул мекунанд аризаи шуморо, тафтиш мекунанд, агар дар ҳақиқат шуморо бегуноҳ видварения карда бошанд, ҳамин чиза доказат карда битонӣ, кушодаш мекунанд, вале дигар ягон роҳ надорад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.